Салом алейкум, бародари азиз. Redmi Note 12 Pro ва Redmi Note 12 8 ба 256, ишам, бародаро. Note 12 Pro характеристикаша бисёриҳо медонанд, самолётаи 8 ба 256, 120 ГГц экранаш, 108 мегапиксел камераш, 5000 мАч батареяш, се цвет дора, 21 900 рубл нарх. Нархи беҳтарина, бародаро, гарантияш қатӣ. 8 ба 256 плюс якта наушники беспроводной Bluetooth, качествои беҳтаринаш, хали хали гапо ки хали чихали меганаш, хали хайна, грубо говоря, мусор неста, короче, мусор нест, качествоаш беҳтарина, бародаро, гарантия метим, лично худам ҳамин наушник да. Хоб, касе омада ҳами харидорӣ мекуна ё ки ай Redmi Note 12 харидорӣ мекуна, иш ду цвет дора, иш се цвет дора, ҳами якта наушники Bluetooth подарка. Redmi Note 12, Redmi Note 12 ай Note 12 Pro фарқ мекуна, бародаро. Note 12 Pro ба қувваттарака, барои ҳамин нархаш 21 900 рубла. Иш 8 ба 256, иам ду цвет дора, бародаро, иам характеристикаш бад нест, лекин нисбати Note 12 Pro камтарак, мисол, характеристикаш пасттара, лекин качествои зур, мисол, характеристикаи ам зура. 120 ГГц экранаш кишид, AMOLED экрана, коркуниш ништяк меша, бародаро. Одамое ки телефона мефаҳманд, медонанд, мефаҳманд уже. Мисол, Snapdragon процессор, 33 ватт быстрый зарядка, 50 мегапиксел камераш. Телефон яке аз телефонҳои беҳтарина. Нархаш да омада мегзарем, 16 900 рубл акция, бародаро, плюс якта наушники Bluetooth подарка. Redmi Note 12 8 ба 256, 16 900, якта наушники Bluetooth подарка. Акция то 15 январа давом мекунад, бародаро, то 15 январа барои шумо. Хоб, дер намекунем, успеть мекунем, харидорӣ мекунем, бародаро. 16 900 рубл, наушники Bluetooth подарка. Я акцияи навбатии дигара пеш аз соли нав сар дода будем, я давом метиҳем, бародаро. Нами чорта чиз 3000 рубл нархи семечка, чорта чиза, чорта смартвоча худаш 3000. Ҳамия харидорӣ мекунед, бародаро, ани ёш мондагиш подарка мешавад. Я мехарӣ, ҳафтари мешок дора, чехол дора, ҳамаи чи дора, беспроводной зарядка дора, наушники Bluetooth подарка мекунем, мошинкаи беҳтарини Дракон ва мошинкаи барои гӯшу бинӣ. Беҳтарин чизо барои шумо подарка. Ҳама вақт бо Арзон Маркет боша, ай Арзон Маркет дур намешем, бародаро. Ин ҳамин номерои мо, Телеграм канал мо да комментария мешам, медуред ва ёи телефонҳо, нархошонро ҳама вақт мебинен, акцияҳоро мебинед дар Телеграм мо, подписаться мекунем. Ай хотиртон намеброри, лайка меҷихе, бародаро. Адреси мо: метрои Сходнинская, торговый центр Оранжевый мир, сеюм этаж. Саломат боше, бародаро.